дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. байни Душанбе ва Лондон роҳи ҳавоӣ ифтитоҳ меёбад. Тоҷикистон аз Русия 27 вагони мусофирбар харид. Садамаи мутиш дар ноҳияи Масчоҳ. Боздид аз рафти бартараф намудани оқибати офати табиӣ. Коргоҳи хурди истеҳсолӣ дар деҳаи Рукнобод. Аз Самарқанд бо 5 нишони тилло. гармои шадид дар Тоҷикистон. Кумедаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи гражданӣ огоҳ мекунад. дар оянда барқарор намудани парвозҳои мустақими ҳавоӣ бо давлатҳои аврупоӣ аз ҷумла бо Британияи Кабир дар масири Душанбе Лондон ба нақша гирифта шудааст. Лоиҳаи созишнома байни ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳукумати шоягирии Британияи Кабир ва Ирландияи Шимолӣ оид ба алоқаи ҳавоӣ барои ба имзо расонидан омода аст. Директори агентии авиатсияи граждании назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Ҳабибулло Назарзода афзуд, ки санаҳои 12-13 августи соли равон ҳайати мақомоти авиатсионии Тоҷикистон, агентии авиатсияи граждании назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва ширкати ҳавопаймоии Somon Air ба Лондон сафар намуда, масъалаи ба роҳ мондани парвозҳои мустақимро дар масири Душанбе Лондон баррасӣ менамояд ва аз натиҷаи он протокол ба имзо расонида мешавад. Интизор меравад, ки баъди ба мувофиқа расидани ҷонибҳо парвозҳоро дар масири Душанбе Лондон ширкатҳои ҳавопаймоии Тоҷикистон, Somon Air ва аз ҷониби Британияи Кабир ширкати ҳавопаймоии British Airways анҷом медиҳад. хабар медиҳад Амид Ховар. чанде пеш ҷумҳурии Тоҷикистон аз Федератсияи Россия 27 вагони мусофирбар харид, ки айни замон дар роҳ ба ҷумҳурӣ мебошад. дар ин бора зимни нишасти матбуотӣ вазири нақлиёти ҷумҳурӣ Асим Иброҳим иттилоъ дод. барои таҷдиди пурраи парки роҳи оҳани ҷумҳурӣ ба сурати умум боз харидани 1000 вагон ва 2-3 локомотив зарур аст, изҳор дошт вазир. тибқи маълумоти вазорати нақлиёт дар корхонаҳои таъмири вагонҳои корхонаи воҳиди давлатии роҳи оҳани Тоҷикистон 92 вагон аз таъмири асосӣ бароварда шуданд, ки аз онҳо 89 тоашон боркаш ва 3 тоаш мусофирбар мебошад. дар ноҳияи Масчоҳ аз як оила дасти кам 5 нафар дар садамаи нақлиётӣ ҷон бохтанд. гуфта мешавад, ки ин оила ба пешвози фарзанди муҳоҷирашон ба шаҳри Хуҷанд рафта ва бо ӯ ба хона бармегаштанд. дар садамаи нақлиётӣ, ки дар даромадгоҳи ноҳияи Масчоҳ рух дод, дасти кам 7 сокини ин ноҳия ба ҳалокат расиданд, ки 2 нафарашон ноболиғ мебошанд. ба иттилои як масъули ҳукумати ноҳияи Масчоҳ, 5 нафари онҳо узви як оила ҳастанд ва сокинони ҷамоати деҳоти Фотеҳободи ноҳияи Масчоҳ мебошанд. онҳо субҳи дирӯз барои пешвози фарзандашон ба фурудгоҳи шаҳри Хуҷанд рафтанд. баъди пешвози муҳоҷир, падари хонадон ва дигар аҳли оила ба самти ноҳия ҳаракат карданд. дар роҳи даромадгоҳи ноҳия нақлиёти сабукравӣ кироягаш яъне таксӣ, ки самти ҳаракаташ Ойбек Душанбе буд, бо мошини ҳомили 5 узви як оила бармехӯрад, гуфт масъул. сабаби рухдодани ҳодиса ҳоло дақиқ нест. хабар медиҳад Азия Плюс. зимни бозиди раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода аз минтақаҳои аз боришоти зиёд ва сел зиёндидаи ҷамоати деҳоти Вору иттилоъ дода шуд, ки бар асари боришот ва сел ба роҳ, хатҳои барқ, заминҳои кишт, чанд хонаи истиқоматӣ ва биноҳои ёрирасон, иншооти обёрӣ дар деҳаҳои Тагоби Халқ, Пағна, Порвен ва Вору хисорот ворид шуда, бинои муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 70 деҳаи Порвен ғайриқобили истифода гардид. бо дастгирии мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент, оқибатҳои сел асосан бартараф шуда, ҳоло барои бунёди бинои нави муассисаи таълимии деҳаи Порвен ва ҷудо намудани замин ба оилаҳое, ки хонаҳояшон дар минтақаҳои хавфнок ҷойгиранд, тоза кардани роҳи деҳаи Вору корҳо идома дорад. барои аз сангу шағал тоза намудани роҳи деҳаи Вору, техникаи роҳсозӣ ва сокинони деҳа ҷалб карда шуданд. дар суҳбат бо сокинони мавзеъҳои зиёндида изҳор карда шуд, ки мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр бо дастгирии ҳукумати мамлакат ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд барои пурра бартараф намудани оқибатҳои офати табиӣ ҳамаи коргоҳҳои заруриро анҷом медиҳад.
дар деҳаи рукнободӣ ҷамоати деҳоти вору бо ташаббуси бонуи ҳунарманд Хосият Қозиева ва мусоидати мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлати шаҳр коргоҳи хурдӣ дӯзандагӣ ва ҳунарҳои мардумӣ фаъолият мекунад. зимни боздиди раиси шаҳр аз коргоҳ иттилоъ дода шуд ки ҳоло инҷо 5 нафар занон ба кор ҷалб шуда онҳо баробари истеҳсоли атласу адрас ҳамчунин ба дӯхтани либосҳои мактабӣ машғул ҳастанд ва ҳунари онҳо харидорони зиёд дорад. дар ин сафари корӣ раиси шаҳр бо фаъолияти коргоҳи хурди истеҳсоли дару тирезаҳои пластикӣ ва алюминии соҳибкор Аминҷон Ҳикматов низ шинос шуд. ба соҳибкорон ва масъулини ҷамоати деҳот барои васеъ намудани ин коргоҳҳо ва зиёд намудани ҷойҳои корӣ дар онҳо дастурҳо дода шуд. варзишгарони навраси муассисаи давлатии мактаби варзишии шаҳри Панҷакен дар мусобиқаи кушоди вилояти Самарқанди ҷумҳурии Ӯзбекистон оид ба гӯштини ҷудо иштирок намуда дар вазнҳои худ соҳиби 5 нишони тилло, 1 нуқра ва 2 биринҷӣ гардиданд. طبق اطلاع مرکز آب و هوا سنجی چند روزی بعدی در شهر دوشنبه و ولایت سوخت حرارت هوا تا 43 درجه گرم می شود. در ولایت ختلان باشد با 46 درجه می رسد. در درواز هوا نسبتا سالقین تر 42-43 درجه خواهد بود. بلندشوی حرارت هوا می تواند باعث خاکباریش گردد. در ولایت مختار کوهستانی بدخشان باشد احتمال آمدن سیل در پای آبشوی پیریخا زیاد می شود. در هوای گرم خود را احتیاط کنید و بیشتر آب نوشید. болоравии ҳарорати ҳаво сабаби об шудани барфи баландкӯҳҳою пиряхҳо гашта хавфи резиши санг, лағзиши тарма, омадани сел ва болоравии сатҳи об дар рӯдхонаҳоро ба вуҷуд меорад. чунин изҳор доштанд аз кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи граждании назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба болоравии ҳарорати ҳаво ки тибқи маълумоти агентии обу ҳавошиносӣ аз санаи 24 то санаи 31 июли соли равон дар ҷумҳурӣ дар назар дошта шудааст. манбаъ дар ин иртибот аз сокинон хоҳиш мекунад ки ҳангоми ҳаракат дар роҳи кӯҳӣ эҳтиёткор бошанд. ҳангоми ҳузур дар соҳили дарёҳо, каналҳо ва обанборҳо худро эҳтиёт намуда кӯдаконро беназорат нагузоранд. ҳамчунин кумита аз шаҳрвандон эҳтиромона хоҳиш мекунад ба хотири риояи бехатарӣ тавсияҳои зеринро риоя намоянд. дар давоми рӯз тирезаҳои хонатонро пӯшонед, бахусус агар онҳо ба самти офтоббаро боз шавад. аммо шабона агар ҳарорати ҳаво паст шуда бошад метавонед тирезаҳоро боз карда, албатта агар он бехатар бошад. ҳангоми шамол додани хона кӯдаконро беназорат нагузоред. ҳарорати дохили хонае ки бо ҳаво поло сард карда мешавад набояд поёнтар аз 23-24 дараҷа бошад. тобистонҳо ҳама бемориҳои шамолхӯрдагӣ бар асари истифодаи нодурусти ҳавополо, истеъмоли нӯшокиҳои ташнашикан ва яхмосҳо рух медиҳад. аз нурҳои мустақими офтоб худдорӣ кунед. кӯшиш намоед дар соя бимонед. бахусус бо кӯдакони то 3 сола гардиш кардан дар кӯча тавзия дода намешавад. либосҳои тунуку сабук пӯшед. дар сар кӯлоҳ дошта бошед. чатр ва айнакҳои ҳимоя аз офтоб низ заруранд, бахусус барои касоне ки рӯзона кор ё ҷои дигар мераванд. бештар об нӯшед. мева истеъмол кунед, зеро онҳо манбаи аслии витаминҳои гуногунанд. беҳтараш оби ҷӯшомадаро нӯшед. обе ки баъди ҷӯш омадан дар ҳарорати хона бояд сард шавад. аз нӯшидани оби сард худдорӣ кунед, зеро ин сабаби паст шудани сатҳи сироятпазирӣ мешавад ва шумо зуд ба ҳар беморӣ гирифтор мешавед. аз нӯшидани обҳои газдор ва обҳои ширин, ҳамчунин нӯшокиҳои спиртӣ худдорӣ кунед. одамоне ки аз бемориҳои қалб ранҷ мебаранд дар гармо чӣ бояд кунанд? ҳамеша дороҳои таъиншударо бояд бо худ дошта бошанд. ҳатман он доруеро ки барои субҳ духтур таъин кардааст истеъмол намоянд. бо худ бояд оби бегаз дошта бошанд. рӯймол ва ё дастпоки коғазӣ бо худ дошта бошанд, то ин ки дар вақти зарурат онро тар намуда дасту рӯй ва пойҳоро тар карда бо ин васила ҳарорати бадани худро мӯътадил нигоҳ дорад. дар офтоб худро насӯзонед ва кӯшиш кунед аз нурҳои сӯзони офтоб дурӣ ҷӯед. либосҳои аз матои табиӣ пӯшед. рӯзона на камтар аз 1.5 литр об нӯшед. ба низоми таомҳо ва ғизоӣ парҳезӣ гузаред. меъдаро бо ғизои вазнин пур накунед. хеле муҳим аст ки шароб истеъмол нанамоед ва сигор ҳам накашед. дар ҳавои гарм худро эҳтиёт кунед ва бештар об нӯшед. дар мавҷ барномаи иттилоъоти хабар.